рустами эмомалӣ 3 октябр ба додситони кул ва вазорати корҳои дохилӣ дастур додааст ки ҳодисаро аз нав ва ҳамаҷониба таҳқиқ кунанд. вокуниши шаҳрдории душанбе ва ҳамзамон раиси маҷлиси миллӣ дар ҳоле садо дод ки гурӯҳе аз фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ ба ӯ барои расидагӣ ба қазияи латукуби бераҳмонаи Мадина ва ба ҷавобгарӣ кашидани шахси гунаҳгор муроҷиат карданд. ба гуфтаи онҳо охири моҳи август Мадина аз сӯи ҳамсари марди ҳамкораш ки ӯро бо шавҳараш рашк кардааст бераҳмона азияту шиканҷа додааст. ҷабрдида то ҳанӯз дар ҳолати вазнин дар беморхона будааст ва духтурон гуфтанд эҳтимоли наҷот ёфтанаш кам аст. фаъолони ҳуқуқи занон аз он нигаронанд ки зани гумонбар Авф ва аз ҷавобгарӣ озод шудааст. гуфта мешавад бо вуҷуди огоҳии мақомот ва шикоятҳои волидони ҷабрдида то ҳанӯз зидди шахси гумонбар парванда боз нашуда буд. бархе аз манобеи огоҳ дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд гумонбаршудагон аз хонаводаи бонуфузанд. дар вокуниши раиси шаҳри Душанбе ба муроҷиати фаъолон гуфта шудааст ки таҳқиқи ин қазия аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба анҷом расида буд ва бо татбиқи қонун дар бораи Авф оғози кори ҷиноятӣ рад карда шудааст. ҳодисаи латукуби бераҳмонаи зани ҷавон дар ҷомеаи Тоҷикистон сару садои зиёде ба по карда, мавзӯи муҳокима ва муҷозоти худсаронаро доғ намудааст.